дар васоити ахбори оммаи тоҷикистон зуд зуд пайдо шудани хабар оиди маҳкум шудани сокинони кишвар аз тарафи мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ҷумҳурӣ бо айбҳои бадалии терроризм ва экстремизм зиёд гаштааст чанд рӯз қабл бо ҳукми додгоҳи ноҳияи шоҳмансур сокини панҷоу чорсолаи шаҳрро барои адои намози ғайри мазҳаби ҳанафӣ бо моддаи яксадҳаштоду нӯ барангехтани кинаву адовати милли нажодӣ қавмӣ ва ё динӣ кодекси ҷинои ҷумҳурии тоҷикистон аз озодӣ маҳрум сохтанд бино ба маводи парвандаи ҷиноӣ сокини панҷоу чорсолаи шаҳр бо гузоридани намози ғайримазҳаби ҳанафӣ диққати имоми масҷиди ҳоҷимиралиро ҷалб намудааст ки сабаби ба кормандони кумитаи давлатии амнияти миллӣ хабар додан гаштааст инчунин додгоҳи ноҳияи исмоили сомонӣ шаҳри душанбе сокини ноҳияи ваҳдат давлатовро дар маблағ гузории терроризм айбдор дониста ҳабдаҳ сол дар колонияи ислоҳи низомаш сахт аз озодӣ маҳрум намуд бояд қайд кард ки режими тоҷикистон бо услубҳои гуногуни дастраси худ мусалмононро аз бедори исломӣ дар кишвар манъ карда нист масалан бо қарори ин режими золимона дар кишвар ба масҷид рафтани ноболиғон ки сн солашон аз шодҳ поён аст мамнӯъ шудааст инчунин пӯшидани либоси исломии занон дар ҷойҳои ҷамъиятӣ мамнӯъ гашта сониян ба қатъиян мамнӯъ шудани пӯшидани либоси исломӣ барои занон ришмонии мардон дар қаламрави кишвар бо тайёр кардани афкори омма кӯшиш ба харҷ дода истодааст дар тӯли панҷ соли охир зиёда аз сад масоҷидро ба клубҳои айшу ишра табдил додаанд ғайр аз ин чандин масоҷидро бо камераҳои назоратӣ ва детекторҳои металлӣ ҷиҳозониданд